ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. бепул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. шифофармо дар хизмати шумо. шаби гузашта чемпиони пешинаи UFC Чарлз Оливейра дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night дар Бразилия Матеуш Гамродро бо тариқи усул шикаст дода мағлубияти худро аз Илия Топурия маҳкам кард ва ҳамин гуна нишон дод ки вақти ӯ ҳоло ба анҷом расидагӣ нест. агар шумо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо кардагӣ набошед, пас дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментарий закрепидшуда. баъди чунин ғалабаи дурахшон дар кишвари худ, Чарлз Оливейра ба соҳиби камарбанди BMF Макс Холлоуэй муроҷиат карда ӯро ба муҳориба даъват кард. биёед суханҳои Оливейраро гӯш мекунем. агар ки Макс бо ман дар Бразилия ҷангидан нахоҳад, пас ман омодаам ки зидди ӯ дар тамоми кунҷи дунё муҳориба гузаронам. моҳи март барои ман беҳтарин аст. ин муҳорибаи олиҷаноб аст ва ман барои ин муҳориба тайёрам ки ҳатто ба хонаи ӯ ба Гавайя равам, гуфтааст Оливейра. Макс бошад дар визови Оливейра чунин ҷавоб дод: ин муҳорибаи шавқовар мешавад. мо бо ӯ таърих дорем. як маротиба ман ӯро шикаст додам, лекин ӯ баҳона гуфт ки ҳамон вақт осеб дошт. ман то турнири дар қасри сафед буда тоқат карда наметавонам. ба наздикӣ тамринҳои худро оғоз мекунам. барои ҳамин метавонем ки моҳи феврал ё март муҳориба гузаронем. муҳориба дар Лас Вегас ё ин ки ҳамин гуна ҷойҳо мегузарад ва бо қоидаҳои ман бародар, гуфтааст Холлоуэй. хотиррасон мекунем ки Макс Холлоуэй ва Чарлз Оливейра як маротиба дар октагони UFC вохӯрда буданд ва ҳамон муҳориба дар авази ним сабук гузашта буд ки дар он Холлоуэй бо тариқи нокаути техникӣ пирӯз шуда буд. акнун чӣ гуна ки мебинем онҳо реванш барои камарбанди BMF дар вазни сабук гузаронидан мехоҳанд. чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов дӯсти худ Ислам Махачевро барои муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна тайёр карда истодааст ва оиди ин муҳорибаи Махачев чунин суханҳо навишт: ана ҳамин гуна бар ба бар тамоми умри мо дар зал гузашт, ба якдигар кӯмак кардан то ин ки беҳтарин ва бақувваттар шавем. ба наздикӣ барои дуюм камарбанди таърихӣ меравем. аҳозирашда бошад корро идома дода истодаем. 33 рӯз то муҳорибаи таърихӣ дар Мэдисон Сквер Гарден дар Нью Йорк во мехӯрем бачаҳо. Ислам Махачев омода аст, навиштааст Нурмагомедов. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Ислам дар ҳақиқат вазни хуб гирифтааст ва ана ин навор бошад дирӯз баромад ва бинед ки чӣ қадар Махачев калон ба назар мерасад. خالد عقه تحت عقه داون on the floor. ايوه لا تميت ساند. طلعت روحت روح خلاص جيم اوفر الحين. سليب رقد оиди рақиби Ислам Ҷек Делла Маддалена бошад, пас ӯ бо ҳамроҳии рақиби пешинаи Махачев Александр Волконовский омода шуда истодааст ва Волконовский бо дастаи худ ба Ҷек барои муҳориба зидди Махачев кӯмак карда истодаанд. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 16 ноябр дар турнири UFC 322 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд ва бо эҳтимоли калон дӯстон, мо шуморо муҳорибаи беҳтарин интизор аст. ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.